салом сомиёни азиз, шуморо бо хабарҳои ин соат дар нашри мустақим ман Лайли Назарзода шинос мекунам. Шумо метавонед моро ҳамзамон тариқи видеоӣ дар платформаҳои хабарии агентии низ дида бошед. намояндагони ҷомеа шаҳрвандии вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон дар як муроҷиатномаи видеоӣ аз раиси маҷлиси миллӣ, маҷлиси олӣ ва раиси шаҳри Душанбе Рустами Эмомалӣ хостанд масъалаи вазъият дар вилоятро дар иҷлоси навбатии маҷлиси миллӣ мавриди баррасӣ қарор дода ба мардуми вилоят кӯмаки амалӣ намояд. Матни муроҷиатномаро ки дар шабакаҳои иҷтимоӣ нашр шуд, ҳуқуқшиноси ҷавон Фаромӯз Иргашев дар ҳалқаи чанд сокини вилоят қироат карда, аз ҷумла аз куштори Гулбидин Зиёбеков ва гирди ҳамоиҳои сокинони вилоят дар рӯзҳои аз 25 то 28 ноябри соли равон ёдовар шудааст. Ба ибрози ӯ гирди ҳамоиҳои охир дар заминаи ҳаяҷон сурат гирифта. Иргашев мегӯяд аз зери мақомоти қудратӣ дар тазоҳуроти Хоруғ 17 нафар захмӣ шуда, 2 нафар ба ҳалокат расидааст, вале дар мавриди ҷавобгарӣ барои 2 нафари кушта шуда ва 15 нафари захмӣ шудаи ҷараёни эътирозҳо сухане намеравад. дар идомаи матни муроҷиатнома омадааст ки арзишҳои ба мисли сулҳ ва якпорчагии Тоҷикистон дар Бадахшон зери хатар қарор доранд ва ин метавонад суботро дар миқёси кишвар халалдор карда бошад. дар робита ба барфи пуршида дар шоҳроҳи Душанбе Чаноқ ба равои мошинҳои боркаш бо ядак ва мошинҳои боркаши бузургкаш муваққатан маҳдудият ҷорӣ шудааст. Хабар доданд ба Азия Плюс аз филиали ширкати ARC ки масъулияти нигоҳубин ва ҷамъоварии пул дар ин шоҳроҳро бар ӯҳда дорад. Маҳдудияти муваққатӣ ба ин навъи воситаи нақлиёт бар он вобаста аст ки барои ҳаракати дигар навъи нақлиёт монеа эҷод нашавад. Дар ширкат инчунин хабар доданд ки дар ағбаҳои шоҳроҳи Душанбе Чаноқ барфи пуршиддат бурида истодааст. ёдрас мекунем ки дар робита ба корҳои таъмирӣ шурӯъ аз имрӯз ба ҳаракати нақлиёт дар нақби Истиқлол маҳдудият ҷорӣ карда шудааст. кормандони агентии зидди коррупсияи мамлакат дар вилояти Суғд як корманди комиссарияти ҳарбиро бо иттиҳоми гирифтани ришват дар ҳаҷми 10 000 сомонӣ боздошт карданд. Ба иттилои манбаъ боздоштшуда барои омода кардани билети ҳарбӣ корношоям аз шаҳрванд маблағи 10 000 сомонӣ талаб кардааст. ҳангоми боздошт аз ӯ ҳамчун далел 4 000 сомонӣ дарёфт карда шуд. дар сурати тасдиқи ин иттиҳом ба боздоштшуда ҷарима ба андозаи то 54 000 сомонӣ ва ё аз 2 то 5 соли зиндон таҳдид мекунад. дар Душанбе маросими ҷоизасупории фестивали филмҳои мустанади телевизионии шаҳри Ман доир шуд. Ин ҷашнвора бо мақсади муаррифии бештари дастовардҳои соҳиби истиқлолӣ дар пойтахти мамлакат роҳандозӣ гардида беҳтаринҳо қадрдонӣ шуданд. аз рӯи наминаи беҳтарин филми телевизионӣ дар мавзӯи сохтмони шаҳри Душанбе муаллифи барномаи олами саёҳати телевизионӣ ҷаҳоннамо Ҳофиз Аббасаев, истиқбол аз истиқлоли телевизионии Тоҷикистон Садриддин Охонов ва дигарон ғолиб дониста шуданд. шоҳҷоизаи фестивали мазкур барои беҳтарин филми мустанади телевизионӣ дар мавзӯи шаҳрсозӣ ва меъморӣ насиби филми шаҳрсозони Ҷамолиддин Фахриддин аз телевизионии Душанбе гардидааст. қуръакашии мусобиқаи интихобии ҷоми Осиё 2022 оид ба футзал рӯзи 6 январ доир мегардад. Федератсияи футболи Тоҷикистон мегӯяд пас аз қуръакашӣ рақибони мунтахаби кишвар маълум мешаванд. ин маъракаи варзишӣ дар шаҳри Куала-Лумпур доир мегардад. ба иттилои Федератсияи футболи мамлакат дастаи мунтахаби футзали Тоҷикистон таҳти роҳбарии сармураббӣ Пайрав Воҳидов дар минтақаҳои муттаҳидшудаи марказӣ ва ҷанубӣ мусобиқаи интихобӣ ҷонбозӣ мекунанд. ин мусобиқа аз 1 то 15 апрелии соли оянда баргузор хоҳад шуд. бар асоси натиҷаи марҳилаи интихобӣ аз минтақаи ҷанубӣ ва марказӣ ба финали ҷоми Осиё 2022 ки аз 25 сентябр то 20 октябри соли 2022 дар Кувайт баргузор мешавад, аз ҳар гурӯҳ 2 дастаи беҳтарин роҳ меёбанд. хуб, ин буд нашри ҷанбастии барномаи хабарӣ дар радиои Азия Плюс. шумо метавонед ҳамарӯза соати 18 шом пахши онлайни моро тариқи саҳифаи Facebook, Instagram ва YouTube низ дида бошед.